ассалому алайкум. ман Муҳаммад Солеҳ Шарипов дар боғдорию боғпарварию пайванди дарахтҳо, зироаткориҳо шуғл меварзам. Пайвандҳо чанд намуди пайванд ҳаст дар боғдорию боғкорӣ. мисол мегирем дар фасли баҳор, дар вақти зинда шудани табиат, аввал мардум бо кундапайванд бештар пайванд машғул мешаванд. боз намудҳои дигари пайвандам ҳаст, яъне ки мухчапайванд, баргпайванд, найчапайванд. инҳо дар фасли тобистон, дар моҳҳои июл кардан мумкин. мисол шояд дар иқлими мо аз 15 моҳи июл оғоз ёфта то охири моҳи июл метавонӣ ки ҳамун мухчапайванд, баргпайванд ва найчапайвандро гузаронӣ. барои мисол ҳозир мо бо шумо ҳамун корҳое ки мекардам дар назди шумо нишон медиҳам. марҳамат. барои мисол дарахте ки зери замин мекунему, айвай дарахт мегирем, ана ҳамин тавр шуда метавонад. мо ӯро ба рӯи замин мехобонем, ҳамин тавр мехобонем, ана то он ҳадде ки ҳамин дарахт нашиканад. дарахтҳое ки дарахтҳои хуб ҳастанд ва аз поёнтар, аз наздикии реша навда дошта бошанд, агар шахсан ман баъзан ҳамун навдаҳоро мегузорам ки дарозиашон 1.5 метр 2 метр шавад. камтар мумкин ки ана хел нимдоира вай мекунем. ана акнун ҳамин ҷое ки ира мешинонем, мо бояд ира аввал хокаи рӯи замин мегирем. намуди осонтарини пайванд ана ҳамин намуди пайванд аст. яъне ки ин дигар тарсу ваҳм намемонад ки ҳамин дарахт хок мешавад. барое ки дарахт худаш ба ин навдааш об додан мегирад. ҳам осон аст. мана ҳамин хел таги хок мекунем. хокро аз болои ҳамин мемонем. ана ҳамин хел хока мемонем. ана ҳамин хел хока мемонем. ана ин дигар тамом хо об метӣ об наметӣ ки ин сабзидан мегирад. локин дар ҳамин вақти 2 соле ки ин реша мегирад, ҳамаи баргои инҷо будаи инро меканӣ, намемонӣ ки дар инҷа ҳаракат кунад. яъне ки ин тарафда бояд ки ҳаракат накунад. нисбати инҷо дар инҷо бисёртар ҳаракат мешавад. аз ҳамин хусус мо ҳамаи навдуи баргои вай меканем ки инҷа насабзаду, ин ҳамчун як вай бошад ки ҳамин оби ин омада дар инҷа реша мегирад, ин дар инҷа амал кардан мегирад. ҳар чи ғизое ки ба ин медиҳӣ, ба ин ҳам медиҳад. ин як дар 2 сол реша мегирад. аз ин пайвандҳое ки мо мегӯем, вай пайванд мустаҳкамтар меояд. вай гӯё ки ҳамин дарахт аст. решааш аз ҳамин дарахт аст, танааш ҳам аз ҳамин дарахт аст. кадом намуди дарахте ки набошад, ҳамин намуди пайванд намуди мустаҳкамтараш аст. дилпур аст. ҳарчи хеле ки ҳозир дарахта зери хок кардем, ҳамин намуди пайванд, дилхоҳ дарахтро мешавад ки ҳамин хел пайванд кунем. фарқаш нест, вай зардолу аст, олу аст, себ аст, нок аст. дилхоҳ дарахте ки барои шумо аст, метавонед ки зери хок кунед, аз вай реша гираду дарахт шавад. хубтараш ин аст ки дар фасли баҳор агар вай кунем, амал кардан мегирад. то баҳори оянд 1 сол пурра мешавад, то баҳори дигараш аллакай 2 соли пурра мешаваду дар ҳамун баҳор аз ин ҷо гирифта мекучонем вай дарахта. дар дилхоҳ ҷо бурда мешинонем ва бемеояд дарахти пурқувват меояд. пайванди бақувваттарин ҳамин аст. ана ҳамин дарахтое ки шумо ҳозир мебинед, чандта ки дар ҳамин ҷо ҳаст, ҳамаи ҳамино аз як дарахт
дар як фасли сол гирифта зери замин гуронда, айн тараф сабзонда ва баъди 2 сол канда оварда дар инҷо шинондам. Имсол ки истифода бурда нашуд, ҳамаша ҷафт дар як ҷо шинондем, бо соли оянд аз баҳор ҳама ино ҷои худшонро мегиранд. ҳамчунин мана ин дарахтҳоам аз шумори ҳамино аст 1 сол аз ин пештар, вайҳо аз ин 1 сол калонтар ҳастанд буд. Ин намуди дарахт хубияш дар чи аст ки вақте ки ё кундапайванд мекунем, ё ин ки найчапайванд, ё мухчапайванд, ё баргпайванд, вая ҳама рӯз нигоҳ кардан дар кор ҳамчун тифл. Мабодо ки ягон кӯдак вая нашиканад, мабодо ки шамор вая наафтонад. Ин ду беташвиши вақте ки таги хокам ки кардем, медоне ки ё ки вай беоб намонад, беоб монд қоқ мешавад. Ин аз танаи дарахте ки ҳаст, аз ҳамун танаи дарахт об мехӯрад. Бигзор ки соли дароз агар обам ки надиҳӣ, ин сабзидан мегирад. барое ки аз танаи дарахт ба воситаи ҳамин баданаш об омада, ин худашро об метиҳад ва ин дарахт ба вои расидан мегирад. баъди 2 соли зери хок кардан метавонӣ аллакай аз танаи дарахт вая ҷудо кунӣ, аз даруни заминам вая мегирӣ, аллакай 4-5 та дарахти тайёре ки дилпур ҳастӣ ки дар куҷое ки шинонӣ ӯ месабзад. Фарқаш нест, вай дарахти себ аст, дарахти нок аст, дарахти зардолуст, кадом дарахте ки набошад ҳамин корро карда мешавад. Ана ҳамин.